Салому алейкум дӯстони азиз. Барои нафароне ки забонҳои хориҷиро, хусусан забони русӣ ё ки забони англисиро дар муддати кӯтоҳ омӯхтан мехоҳад, курси забономӯзии ширкати OneBook-ро ба шумо тавсия мекунам. Дар ин курси онлайнӣ шумо дар муддати кӯтоҳ, ҳамаки дар давоми 6 моҳ яке аз ин забонҳоро омӯхта метавонед озодона бо ин забонҳо суҳбат кунед. Зиёда аз 2 моҳ мешавад ки ман худам ҳам дар ин ширкат забони англисиро омӯхта истодам ва натиҷааш хеле хуб аст. Дар ин ширкати OneBook шумо забонҳоро асосан бо таври гӯш кардан озодона дар куҷое бошед ҳам ёд гирифта метавонед. Агар вақти хонданатон ягон чизро нафаҳмед, яъне ягон савол пайдо шавад, шумо ба таври Telegram ба устодони ширкати OneBook муроҷиат карда саволҳои худро дода ба саволҳои худ метавонед пурра ҷавоб гиред. Вақте шумо курсро харидорӣ мекунед, ба шумо дар муддати 24 соат як китоб, як флеш-карта ва як гӯшмонак дастрас мекунанд. Ҳозир дар ширкати OneBook тахфифи 40% рафта истодааст. Худи ҳозир фармоиш диҳед. 855 81 31 31 www.onebook.tg